Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд соат пеш турнири калони Bellator 263 ва турнири UFC Fight Night ба анҷом расид ва дар ин навор мо абзори баъзе муҳорибаҳоро пешкаш шумо мекунем. Ҳамчунин реаксияи Ҳабиб Нурмагомедов дар ғалабаи додараш. Дар ягон ҷо ба 1000 нишаста лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Оғоз мекунем аз турнири UFC. Дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангвари вазни миёна Юрая Холл ва Шон Стрикланд вохӯрданд. Муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа Шон бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. Ҳамчунин дар ин турнир варзигари тоҷик аз Узбекистон Зарух Адашев баромад кард ва рақиби ӯ Раян Банува шуд. Муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дод ва дар натиҷа Зарух бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. мо Зарух, даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мекунем. Акнун боша дӯстон, биён мегзарем ба турнири Bellator 263 ки муҳорибаи асосии турнир байни чемпиони Bellator дар ду вазн Патрисио Питбул Ферера ва довталаб AJ Макки барои камарбанди вазни ним сабук шуд. Аллакай дар якум раунд довталаб чемпионро ба нокдаун рӯй кард ва баъд ӯро нафасгир карда ғалаба ба даст овард. Ҳамин тариқ AJ Макки бо рекорди 18-0 чемпиони нави Bellator дар вазни ним сабук шуд. ва дӯстон, гуфта мешавад ки дар ташкилоти Bellator ситораи нав пайдо шуд. ҳамчунин дар ин турнири Bellator дебюти Ҳасан Магомедшарипов, додари Забит Магомедшарипов баргузор гардид. рақиби Ҳасан Ҷонатан Куироз шуд ва бояд гуфт ки Ҳасан дебюти хеле дурахшон нишон дод. ӯ аллакай дар дуюм раунд рақиби худро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода рекорди худро 6-0 кард ва боз дар ин турнир амакбачаи Ҳабиб Нурмагомедов Усман Нурмагомедов баромад кард ва рақиби ӯ дар ин турнир Менни Мурро шуд. аллакай дар якум раунд Усман рақиби худро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода ғалаба ба даст овард ва рекорди худро 13-0 кард ва бояд гуфт ки ин дуюм муҳорибаи Усман дар ташкилоти Bellator буд. баъди муҳориба Усман Нурмагомедов чунин эълон кард: аз рӯи нақша мо бояд каме зиёдтар дар стойка кор мекардем ва баъд дар охири раунд гӯштинг мегирифтем. ман мехостам ба одамо каме гӯштинг ва греплинги худро нишон диҳам ки чӣ гуна ман дар зал сахт тамрин мекунам. муҳорибаро зуд ба анҷом расондан на ҳама вақт хуб аст. ман боварӣ надоштам ки Мурро чунин рақиби сахт аст, аммо дар умум ҳамаш хуб аст. ман акнун ба хона бармегардам ва любой касеро ки онҳо ба ман медиҳанд, ман тайёрам ки бо онҳо муҳориба гузаронам, гуфтааст Нурмагомедов. ва дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем, баъди оне ки Ҳабиб Нурмагомедов карьераи худро ба анҷом расонд, ӯ ҳамчун мураббӣ ҳамдастагон ва бародарони худро дастгирӣ мекунад ва реаксияи ӯ дар баромади бародаронаш чунин буд. хотиррасон мекунем ки ба ғайр аз Усман Нурмагомедов аз дастаи Ҳабиб боз Ислам Мамедов ва Гаджи Рабаданов баромад карда пирӯз шуданд. биён суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. просто ин шом шоми мо буд. бачаҳо кори худро чӣ гунае ки метавонанд ҳамон гуна карданд. дар Инстаграм ана ҳамин аксро монда навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали мо тамошо карда метонед. ссилкаи телеграм дар якум комментарий закрепид шуда. дар канал обуна шавед то бо зуд хонаводу сарбаланд бошед.